вақте ки интиқолшон метиҳанд дар қонуни авф меғалтанд ва мо низ ҷавонон бояд ҳамон гунае рафтор кунем ки намуна бошем. Мақсад шуғли аҳолӣ шаҳрномаи корӣ доранд. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат видеоро тамошо кунед ва ҳатман як дона лайк бигзоред. Нафарҳое ки чӣ дар Россия қарор дорем, чӣ дар Тоҷикистон, дар куҷое ки набоша фарқ надорад, агар ягонтаи шумо бихоҳем ки дар Макка китобҳои Қуръон хайр кунен аз номтон, ё ки хурмо, ё ки ҷойнамоз, марама номри WhatsApp мебурад, бинависонед дар ҳамиҷа, аз номи шумо хайр мекунанд. барои хитон ҳатман самгузор бошед, аз номи падару модаро, аз номи хештаборо, аз номи хитон метавонед ки дар уҷа ягон садақа бикунед. Ассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Ман Абдуллоҳ аз шаҳри Мадинаи Мунаввара барои обуначиёни канали Юристиҷӣ. Бародарон, мо барои шумо осон кардаги ҳастем роҳи омадан ба ҳаҷи умрара. имрӯз чӣ хеле ки шумо медонед, бениҳоят зиёд шидагиай одамоне ки шуморо фиреб мекунанд дар омадани ҳаҷи умра ва шумо метавонед ки ба боварӣ бе ягон ташвиш, бе ягон камбудӣ барои моро муроҷиат кунед. меҳмонхонаҳои мо наздики ҳарам аст ва рейсҳои мо прамои рейс ҳастанд. мо числоҳои 9, 12, 17, 21 иншааллоҳ ки аз душанбе прамои ҷидда рейс дорем. марҳамат муроҷиат кунед, иншааллоҳ ки шахсан худам дар хизмати шумо ҳастам. саломат бошед. Ассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. чӣ хеле ки медонед, дар Федератсияи Русия тасмим гирифта буданд ки занони тоҷике ки дар зиндонҳои Федератсияи Русия адои ҷазо мекарданд ба ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол дода шаванд. ва хушбахтона дар инҷа як хабари хубам ҳастай барои ҳамин гуна нафарҳое ки аз зиндонҳои Федератсияи Русия ба ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол дода мешаванд дар авф меғалтанд. ҳудуди 200 зани тоҷик ки дар зиндонҳои Русия адои ҷазо мекунанд, пас аз интиқол ба ватан авф мешаванд, аммо ба шарте ки парвандаҳои онҳо ба шартҳои қонун ҷавобгӯ бошад. ҳоло додситонии кул ва мақомоти ваколатдор дар ин масъала ҳамоҳангсозиҳоро иҷро мекунанд, гуфт вазири Адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон. яъне ҳамин 200 зане ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол дода мешавад, агар ки парвандаҳои ҷиноии онҳо ба шарту шароитҳои қонуни авфи ки ҳозир шидагӣ ҳастай мутобиқат кунад, вақте ки интиқолшон метиҳанд дар қонуни авф меғалтанд ва бигем озод мешаванд. ибоди як информатсияи нав хостем ба маълумоти шумо бирасонем. айни ҳол гуфтушунид рафта истодааст дар масъалаи интиқол додани занони маҳбус аз Федератсияи Русия ба ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамарӯза видеоҳои моро пайгирӣ кунед ва иншааллоҳ ки боз ягон хабари нав шид, мо ҳатман ба маълумоти шумо мерасонем. комментарияҳоро мехонем ва ба саволот ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. як нафар нависонда: ассалому алайкум, миннатдории худро ба ҷаноби олӣ мерасонем барои қонуни авф. худованд доимо сарбаланд бошанд, худованд доимо зиндаву тансиҳат бошанд. бале, беҳтарин президент дорем, чунки дар фикри мардум доимо ҳастанд ва залатая амнистия шид бо қабул кардани қонуни авф аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. бояд мо шумо шукргузор бошем ки чунин президент дорем ва чунин ватани тинҷу обод дорем. ва мо низ ҷавонон бояд ҳамон гунае рафтор кунем ки намуна бошем барои пешрафт ва ободии ватану миллат. валиҷон нависонда: ассалому алайкум додарҷон, кай мешудай амнистия? раҳмат. дар бораи авфи муҳоҷирон ҳозираш аниқ нестай ки кай мешавад. мо дар видеои гузашта дар ин масъала гап задагӣ будем. довуд нависонда: ҳакама ай моҳи феврал реестр даҳем. як моҳ пеш граница 2 рӯз шид ки бо маҳкам шид. агар Тоҷикистон бирам запрет мезананд. агар ки дар реестр бошен, бисёри ҳолатҳое мешавад ки аз граница вақти берун мебароен запрет мекунанд. ҳасанович нависонда: бародар Сорбон, тоҷикӣ 2 рӯз ҳарф заданро аз худ кун. гап нест, ҳоли мерем дар назди худат иловагӣ дарс мехонем. абдулло нависонда: ассалому алайкум акаҷон, сози хуби худованд илоҳи нигаҳбонат бошад. ҳамин видеорения то чанд сола бошад? одаме мегӯянд то 3 сола ҳай. рост мегуфта бошанд. як бор аз даҳони худат мефаҳмидам. пешакӣ раҳмати калон акаҷон. видеорения аз 3 моҳа то 5 солара мешавад. яъне ки муҳлатош
3 сола мешавад, 1 сола мешавад то 5 сола ҳастанд. Як нафар нависондаи ака ба олмон чӣ хел равем. нафарҳое ки барои кор аз тоҷикистон ба дигар кишварҳо сафар карданӣ мешен, аз ҳама ҷои хуб шуғли аҳолӣ мерен. мақсад шуғли аҳолӣ шаҳрномаи корӣ доранд. дар ҳамҷо муроҷиат мекунед, дар куҷое ки ҷойҳои корӣ холӣ бошад ба шумо пешкаш карда мешавад. як нафари дигар нависондаи ассалому алайкум Соломон. ман Москва рафтам, патент кардам, трудовой кардам, ҳар моҳаче ки патент месупоридам, аммо 6 моҳ пас тоҷикистон омадам. ба ман гӯед илтимос, ман кай боз рафтан метавонам. ҳамаи документҳо вақте ки 100% шумо аз Россия мебироен, боз вақти дилхоҳ метавонед ки сафар кунед биред. хуршед нависондаи мебахшед Сормон Сафаров. ҳамин прямой рейси гуфтагитона нафаҳмидем. забони тоҷикӣ қатъӣ мегуфтем, фаҳмидан мумкин буд. прямой рейс яъне аз шаҳри Душанбе прямой дар назар дорем. ҳамин чиза гуфтанӣ ҳастем. Султонова нависондаи салому алайкум ака. ҳамин чанд сум бошад? ҳаҷи умра, полни ҳамаи расходош қатӣ. ҳамун номеро да менависен, вақатишон суҳбат мекунем. як нафари дигар нависондаи абача комментари моро нахондӣ, ҷавоб надодӣ. узри зиёд бародарое ки комментарияҳотон мемонад мисол беҷавоб, аз шумо узр мепурсам, ба хотире ки баъзан ҳолатҳое мешавад ки мо комментарияҳои такрориро намехонем ва кӯшиш мекунем ки боз дар видеои оянда ба саволҳо бисёртар иншааллоҳ ки ҷавоб гардонем. зиндаву сарбаланд бошен. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com